Что, продолжай? Не, нихуя. Это все? Подожди, стой! 15-летнему долбоёбу, стой! И восьмилетку, блядь. ассалому алейкум, бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародари азиз, навора да канса тамошо кунен. Посилка да тай комментария мемонам телеграммара бидроен да телеграмма просто охи нигаҳ кунен ки субҳоналлоҳ чӣ хел амира латш кистан, чӣ хел амира ҳамакаса зестанаш. Нигаҳ кунен да бародар, алҳамдулиллоҳ ки тоҷик нест. Но ма ба хотири навора мондам ки бародари азиз бинависонен, менехтонам комментария бинависонен, лайкш монен. Барои ман медонам ки бародари азиз ин хеле инсоно бисёр не только им любой миллат да бисёр любой. Барои ҳам қадар майра специально гирифтам мондам ки дар нами бачаҳо ёш бародарои мо шумо яъне ки ҳами як дарси ибрат шабна. Як 3 моҳ 4 моҳ пеш 5 моҳ пеш буд, аллоҳу аълам, фурӯш накунам, дидем ки чӣ хеле буд. Чиқад як бача ки узбек бачара дар болош бензин шабидан, чизе шабидан дарш дода буданд, дидем. Ин навора, ҳамин навораро ҳамаша ма партофта будам бародаро, ҳамаша. Ина айнан иша ҳам ҳамун хел омадагиай, яъне ки бародари азиз, ҳамин ғами падару модаратона бихӯрен, ғами падару модаратона. Вале бачаҳои баъзеш ҳамин ҳамин пацанои ёш намефаҳмад, ин ҳамин хеле даки ғалат дидам, баъд мефаҳмам, баъд мега ки бо бес ки иҷа вообще дигар гап даст. Ин кора ман ай видеое ки тамошо кардам ҳамаша камера кардаги партофтагиянд, мақсад ҳамин гулакака гирифтаи бурдай дар амуҷа, мақсад ранги ҳамин чори нисавишавилетния. Нисавишавилетния фурӯш накунем бародари азиз, ҳам дар назди қонун ҷавоб мегӯй, ҳам дар кӯчагӣ дар любой намудаш ҷавоб мегӯй. Барои ҳам ка бародари азиз, бачаҳо ёш эҳтиёт кунен. Наинҷа бисёри гапҳое ҳастае ки гуфташон намешавад. Бовар кунем ку саги хӯрда пушаймон мешавад. Ман имрӯзо бисёр бачаҳоро мебинам, оли нигаҳ мекунӣ тайкаш каги подружка каги мераванд, оли ба қалби ҳамун чиё ки оли занбур нагазидайтон. бача эҳтиёт кунен ки ба номи худо ку ба халосгар зор мешавем, фоидатон намекунад. бародаро навора паҳн кунен, навора лайк монен, паҳн кунен ки то дар дигар бародаро ҳамин чиз паҳн шавад. худо нигаҳбонтон боша. бидроен телеграммада, ҳамаш дар телеграм аст, ҳамаш. Бародарои азиз, ҳиҷомаи бепул ҳоиди қурбона. Ина бародаронаи фитабочка, яъне ки кидровая бочка, ҳиҷома профессиональни массаҷ, кидровая бочка, ҳама ҳамчиё бародарои азиз барои шумо бепулай. марҳамат, ина занг бизане, адресо дар рӯи экран, мо дар хизмати шумо ҳастем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.